ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. президенти UFC Дана Уайт гуфт ки кай аввалин турнири худро дар Африка гузарондан мехоҳанд. биён суханҳои Уайтро гӯш мекунем. назар кунем ба тамоми ҷойҳое ки одамон дар шароити хеле вазнин зиндагӣ мекунанд ва шумо дар он ҷойҳо варзишгарони хеле сахт ва боистеъдодро меёбед. савол дар он аст ки онҳо чӣ гуна захираҳо барои хондан ва дигар корҳо доранд. ман ният дорам ки дар Африка филиали институти UFC созам ва ман ба шумо гуфтанем ки дар 5-6 соли наздик шумо бисёр варзишгарони хатарноки африкоиро мебинед. ҳамчунин мо нақша дорем ки соли 2022 дар Африка як турнир гузаронем, гуфтааст Уайт. хотиррасон мекунем ки айни замон дар ташкилоти UFC се чемпиони африкоӣ аст: Фрэнсис Нгану, Исраил Адесanya ва Камару Усман. имрӯз телеканали машҳури варзишии ESPN эълон кард ки кадом ҷангварҳо имконият доранд ки соҳиби мукофоти беҳтарин ҷангвари соли 2021 шавад. дар ин рӯйхат Ҳабиб Нурмагомедов, Фрэнсис Нгану, Аманда Нунес ва Роз Намаюн низ дохил шудааст. Ҳабиб Нурмагомедови 32-сола муҳорибаи охирони худро моҳи октябри соли 2020 гузаронд ва рақиби худ Ҷастин Гейҷерро дар дуюм раунд бо тариқи сабмишн шикаст дод ва баъд карьераи худро ба анҷом расонд. Фрэнсис Нгану 34-сола боша моҳи март чемпион Стипи Миочичро дар дуюм раунд ба нокаут рӯй карда чемпиони нави UFC дар вазни вазнин шуд. Нгану 5 ғалабаи пайдарҳам дорад ва ҳамаи ғалабаҳояшро фавран ба даст овардааст ва акнун ӯро реванш бар зидди Дерек Льюис интизор аст. Роз Намаюниси 28-сола моҳи апрели ҳамин сол камарбанди худро баргардонд. ӯ дар аввали якум раунд чемпионкаи хитоӣ Вейли Жанро ба нокаут рӯй карда чемпиони нави UFC шуд. Аманда Нунеси 33-сола бошад дар ду вазн чемпион аст, дар вазни 61 кг ва дар вазни 66 кг ва моҳи августи ҳамин сол яке аз камарбандҳои худро дар муҳориба бар зидди Ҷулиан Пен ҳифз хоҳад кард. мукофоти SP Awardро аз соли 1993 ба ҷангварҳо тӯҳфа мекунанд ва ғолибонро худи мухлисон бо тариқи овоздиҳӣ дар саҳифаи ESPN интихоб мекунанд. дӯстон, ба фикри шахсии шумо аз ин 4 варзишгар ки бисёртар сазовори ин мукофот аст, метавонем фикротонро нависен. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Люк Рокхелд хабар дод ки Ҳамза Чимаев аз муҳориба бар зидди ӯ отказ кард. оиди чиз журналисти машҳури ESPN Ариел Хелвани хабар дод. биён суханҳои Хелваниро гӯш мекунем. Люк Рокхелд ба ман гуфт ки ба ӯ рӯзи 28 август муҳориба бар зидди Ҳамза Чимаев пешниҳод карданд ва Рокхелд розӣ шуд, аммо баъдтар ба ӯ хабар доданд ки Ҳамза Чимаев аз ин муҳориба отказ кард. ӯ отказ карда гуфтааст ки ҳозир дар вазни ним миёна баромад кардан мехоҳад. ҳамчунин Рокхелд барои муҳориба бар зидди Чимаев рӯзи 7 август низ розигии худро додааст, аммо Чимаев розӣ нашуд ва Рокхелд ба ман гуфт ки ман фикр кардам ки Чимаев бо любой кас барои муҳориба тайёр аст, аммо дар ҳақиқат ин хел набудааст. дӯстон, хотиррасон мекунем ки дар ҳақиқат Ҳамза Чимаев чанд маротиба гуфта буд ки бо любой ҷанговар дар вазни ним миёна, миёна ва ним вазнин тайёр аст ки вохӯрад, аммо чӣ хеле ки мебинем ӯ барои муҳориба бо Люк Рокхелд розӣ нашуд. ахиди Рокхелд бошад дар зери назорати Ҳабиб Нурмагомедов омодагӣ барои баргаштан дида истодааст. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то бо зуд хонободу сарбаланд бошен.